ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали либостиви. имрӯз барои шумо распродажаи калон марамад чизои 150 сомона 100 сомон. шумо фақат чикор мекунед? Фақат скриншот мекунед, мепартоед. чизе ки мебинед 100 сомонӣ то пагара буд мешава. ҳаҷа бисёр нестай. қадоми успед мекунам марамад бигирен 100 сомонӣ чизои 150 сомона. сразу бигирен ки тамом нашава. ира ҳами бесангаш 100 сомона. не ки мо шумода ина сангдор санги аждаҳорай бо санги ина навбуромадай санги шабнами сурайёш меган. ина марама шабнами сурайёра сангша бинед. ина марама бинед. сразу кадомида ки маъқулай скриншот мекунед, мепартоед. чизое ки ҳозир шумо дидестед наличка ҳастай барои иди қурбон распродажа. ина маълумот бигирен сразу пага бигирен сразу будузен рӯзи дига ида марҳамат метавонед ки пӯшида ида бигзаронед. сангаи ё хамилёнай материал дубайский якм сортай. ҳар чизе ки хай ҳама ҷода скидка мешава. фаҳмед ки дар канали либостиви ҳам скидкаи вазмин рафтаистай барои распродажа барои иди қурбон. маълумот чизе ки ҳозир ҳамида диден 100 сомонӣ 100 сомонӣ. и хеле распродажа набуд ки шумо иёра 120 сомон оптовиш буд. хай барои иди қурбон кам ҳам боша, мисол 60-70 дона ҳам боша, мо распродажа кардем ки шумо соҳиби ҳамин чизо шавед дар иди қурбон. ина чизое ки дидестен сразу хай кадомид менависен ки ака чиба бисёрша накарден. хай мо ҳам 60-70 та ҳам қари ки зурмон мераса ҳамуда распродажа барои шумо мекунем ки ҳамин ида бенасиб намонед. чиба ки ёра 150 шумо рафта харидорӣ мекунед. не ки ҳозир фурсат ҳастай ки шумо 100 сомонда ҳамёра сразу гирифта. ина чизе ки инамира мисол намияй инами 180 сомонай бузурда. инамишам 180 сомонай. биё 100 сомонда бигириш бирра тамом. инами гилое ки набуд вообще. боқи сарбаланда обод бошен. видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. худо ҳофиз.